Салом духтаро соза назани саломати хуба як нуқтаи савдора ма бори аллакай чандум шид тавсиятон метим имрӯз аксия сар додагиян духтаро марамат то инамино тамом шидана аксияи грандиозни рафтестай успед кунен 100 сомон ина киртои фасон двойка ҳар он чизе ки мебинен 100 сомон шидагиай касе ки бо омада наметона нависен хучон дарав доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Абдуллогӯя нишон метиҳанд инам двойкоям инам иноям ҳамаш хушрӯан хубинен ҳамаш 100 сомонӣ шидагиай двойкошон бисёр айҷа модел интихоб хеле зиёдай ҳамаша ина 100 сомон кардагиам духтаро успед кунен кам мондагиай бори нав ки омадеста инора ҳамара распродажа карда бо нархи дастрас додестиян духтаро успед кунед ина кадом меша мегирен 100 сомон марамат инаи халатам инаи ёям инами ваёи дарозам киртои дарозам инаи намуд баъзи киртои фасонам ҳамаш хулас 100 сомон шудагиай успед кунен беҳад хушрӯан нархошонам беҳад нархҳои дастрасан бовар кунен мақултон мешава ира бинен як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор нанигоҳ кунед инаи платишкошам хушрӯчай уна ваюша бинен охи ҳамаш 100 сомона ҳози то охири навора тамошо кунен дигарош бо аз ин да арзонтарай духтаро ана иёра нигоҳ кунен духтарако иёям аксия шидагиай 70 сомон буд 50 сомон шидагиай инами паплинакои фасони хушрӯ 50 сомон кам мондагиай духтаро барои ҳавай и аксия пешниҳод шидестай ина успед кунен биёен ай пеш тамошо кунен хитон духтаро мана 50 сомон ина хушрӯгиша диден 50 сомон духтаро чанд намуд кушта ҳастай ҳамиҷа майш нишан будай духтаро ира бинен 50 сомон ира иша ишта фасона иша ишта фасон кадом меша мегирен ина 50 сомони ина иҷада ба ҳози ҳастай духтаро аксия кардаган ина ино чанд сомон кадом ина и поёнора 120 ҳамаш 100 сомон ана и тараф ҳамаш 100 сомон инами қатора бинен духтаро 100 сомон ина ино ча 140 сомон 110 сомон ина 110 сомон аксия шидагиай 110 сомон кадом намуд халате мегирен 110 сомони аксия то тамом шидан шад духтаро бори нав омадагиай ёдовар шавем барои авай аксия кардагиан ино тамом кишид ина бинен то рӯзи якшанбе будай ана паплино чанд сомай паплино 140 сомай 100 сомон ина паплино 140 сомай 100 сомон ана ваё чи 220 180 ина комбахто 220 сомоно 180 шид ира бинен чӣ хушрӯа анаи куртои мрамра диден духтаро 100 сомон ҳамаи нархошон гуфтестам ку арзон шид инаи пекоям 100 сомон шид баъд ана ёшам ана ино шид 90 сомон шидагиай хушрӯа духтаро диден фасониша 100 сом ана ваёш белмандо 90 сомон ана баъд бо ҳастай иҷада ина инамдо 130 сомон ина кирторам 130 сомон кардагиан кам мондагиан ина 200 сомоно 180 сомон шид ёдовар мешавем духтаро ёдовай аксия то рӯзи якшанбеяй биёен ай пеш бо хитон бинен бозори корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор магазини Абдуллогӯя нишон метиҳанд 9 қатор ира бинен аз аксия қафо намонен беҳтарин аксия рафта истодай духтарако